Салом алейкум дӯстони азиз. Имрӯз як видеои аҷоиб ман мехостам ки шумода нишон диҳам ки барои нигоҳубини брекети чӣ дар корай, барои нигоҳубини дандон чӣ дар корай ва просто рекомендатсияҳои ман. И давоми видеода гап мезанем о виде ки брекети дагир мая чанд сумай ва пилшаки меспара. Хорошо? Ман дорам щёткаи электрический щётка дора Идрис, Анис надора ҳозираш дора. Щёткаи электрический хубиш дар чие ки вибратсияе ки медиҳад пурра дандона тоза мекунанд. На танҳо вақте ки брекети дорен, вале ҳама вақт ман фикр мекунам ки баъде ки ҳамаи щёткаи электрический гирифтам, медонам ки хеле щёткаи оддӣ дандона тоза намекунанд. Барои брекети бо щёткае ки мада духтур дод, яъне хеле щёткачае ки барои ҳамо дуга ки ҳаст ва ҳамаи брекети ки мондагие бояд дар он шаба ҳазур тоза кунад, поэтому щёткаш хеле майдаҳакай барои тоза кардан пурра ёш Анис. Идрис ҳам ҳамихе. Идрис щёткаи электрический дора, қатъи батареи нест, қатъи зарядаи и тоб мехӯрад. Идрис нав дандон шушта хоб кард. Аи опари дестай. Oral-B Siemens агар ки дар ҷош просто вибратсия тия тоза кунад, Oral-B тоб мехӯрад. Oral-B тоб мехӯрад, тоза мекунад. Вале барои одамои калон чӣ хел аст намедонам. Кӯдакда хеле суст тоб мехӯрад. Ҳамин тоб додан ва тоза карданаш камтарак мулоимтаракай. Щёткаи барои одамои калона намедонам ки шояд ки сахтарак бошанд. Барои ки Siemens қатъи чуть сложнее. Siemens прям мощно тоза мекунад. Ёша Идрис. Барои зубной паста. Ҳамин зубной пастаи нағз меган Elmex ва Sensodyne. Охирон бор чӣ кардам? Хато харидам. Инаи Repair Protect гирифтам, вале гирифтан дар кора ай комплект протекцион. Дарда мегира вақте ки дар дандон мешакен, дандон дар гармӣ метия ва на самом деле дардша мегира. Иам ҳамихе, но все равно эффект другой. Elmex ҳам беҳад пастаи нағза, ман гирифтам просто Sensitive Sanftes Weiß барои сафед кардан ва ҳаст як Elmex-и дига, который тақрибан 5 евро меиста ва ям нахстаре. Яма Идрис. Так. Ина и чиза Active Plus, и ранги содае, тут в таблетках, 33 таблетка дора. Ира шумо метавонед ки дар як бакал гирен, бакал оби гарм ва дар ҳамон бакал мепартоен, об мешавад, просто чақа мекунен. Он настолько хорошо помогает. Ман вақте ки влогое ки съёмка кардам ки дандонам канда будан, дандонам дард мекард, вот он очень хорошо помогает. Ман ҳамада совет метим ки гирен. Ира ман фикр майдаем гирифтагим, ки ҳамаи магазинода ҳаста. Ями райнигер бояд боша, Active Plus, дрини таблетка, вот ментол, эвкалипт и иҷада уже менависанд ки 99% против бактерий. Хлоргексамеда мада духтур рекомендовать кард, тоже барои дандон дард. Ин ҳами пачкаи калон буд 15 евро, ман вообще рекомендовать намекунам. И вместо 2 евро ёки 3 евро буд. Вот он прям хорошо дарда нахстар снимать мекунад, чем ҳами хлоргексамед. Хеле духтури дандоне ки ортодонт барои брекети мада нависини Elmex гел. Ира як бор, як ҳафтада як бор 2-3 рӯз паст мақсад кардан дар корай ва як ҳафтада як бор қатъиян Münchspülung чақа кардан дар корай. И барои защитаи ҳам гӯшти дандонтон. Вақте ки одам брекети мемонад, донем ки дандон метавона ғалта, любой дандон, любой момент, ва духтур ҷавобгарӣ намебарад, барое ки брекети дандона меҷунбона ва дандонтон метавона ғалта. И лучше всего истифода бурдан чизе ки ё мегам Münchspülung барои ҳама балочкаи дандон, ҳам болош ва ҳам гӯшти дандон. И Elmex желе пурра барои защитаи эмаль защита мекунад.
иҷада бомада дода будам баъди брекети кардан воск. Брекетро вақте ки якум бор мемонанд ва ё вақте ки ҳар як рафтанда камтарак сахтшон мекунанд, ҳатман мехароша даруни лаба, мехароша линҷотона. Хеле воск ки метавонӣ ки болои ҳамун брекетида часпонӣ даги ҷое ки мехароша ва камтарак ёрдамат мекунад. Чуть-чуть, но хурдан неудобне. Ришта. По идее, агар ки ортодонт шумода хеле шод каратиям, ё дар кор намешавад. Вале агар ки надоданд, ҳами дар кор мешавад. Мобайни брекета, мобайни дандона, ҷое ки ришта даромада наметавона, азбаски оҳан намемона, можно вот такими вот щётками. И щёткоам дар ҳамаи магазин мефурӯшанд, дар ДМ, дар Реве, дар Kaufland, дар ҳамаи ҷо мешавашон мефурӯшанд. Это отдельно вот щёточка. И намека чиз буд барои дандон, вот просто уход. Главное чизе ки мада маъқулш ки на ҳами таблеткоан ки меандозӣ, хаф мекунанд и просто чақа мекунӣ, всё, не смываешь. И щётка. Для меня, барои ман ҳами щётка важный шид ки ёрдам мекуна. Ай, давоми ин видео чихеле ки мада духтаро ваъда дода будам, ман як силка векардам. Як видео оиди уход, крем, маски. Дар инҷа ма маска беҳад зиёд дорум, метавонем нишон додем ки кадомиш кадомай. Зиёдша мехарам балея и барои массажиру. Тут тоже гуаша барои массажиру. Ёшамаш мода отдельно видео мекунам духтарода ва нишон медиҳем ки тут барои крем хеле крем истифода мебарем. Дандонда буд ҳамин. Мегзарем ба қисми дуюмаш ки ман нақл мекунем ки чанд сум ки меспора пул шава. Мегзарем ба қисми дуюмаш. Ҳолатое ки ҳамихе сабук мақсад ва я одам худаш меспора. Ин чиза мо фаҳмидем. Мегзарем ба қисми дигариш ки чанд пул ҳаст. Аввал ма пеши ортодонт нарафта будам. Ма ҳама аввал ҳами цан арси хидмат пурсидид ва гуфт ки айти тақрибан гуфт где-то ба ҳамин ҳолате ки ту дорӣ ки ҳамаи дандонот дар ҷош нест. Духтури дандон ихе гуфт цан арси нормально, стоматолог мадам ихе гуфт ки ҳамаи дандонот ки ҷошда нест, айти мешавад тақрибан 11 ёки 12 ҳазор барои рост кардан. У меня так, медонед, такой шок был, ки это как. Но ма мефаҳмидам, ма форум мехондам, ма зиёда группаи Facebook мехондам оиди брекети, дар форуми germany.ru мехондам оиди брекети ва медонистам ки брекети дар Германия қиматаем. Ма медонистам ки брекети дар Германия метавонад ки 1500 сар шава ва то 15000 рава нархш. Ва вақте ки ма дар ҳолати хидмат гуфт ҳамун стоматолог, ман гуфтам аҳа фаҳмон, гуфтам дига ҳеч нагуфтам, гуфтам фаҳмон. Ҳамин як дандона ки ман дар Тоҷикистон кандам, баъди ҳамун уже ҳамаи дандонот ҷунбидана сар кардан. Это нормально, да, то что вақте ки як ҷо холӣ кишид, дига ҳамаи дандон мерава, якташ тарафи чап мерава, якташ тарафи рост мерава, дандон ба дандон хурда мешава. Ба ҳамин фикр як сол гаштам ва гуфтам ки ай ман 12000 мешава. Хай ҳамин 12000 да тайёри дидаста будам ки ҳоли ман мекунам, ҳоли ҳамин брекете мекунам. Ва ин сол баъди ки уже дарди безеб сар кардана, вақте ки уже сар дард мекард, вақте ки позвоночник дард мекуна, ай дастаи дандона уже нерв немешӣ, намедонӣ чӣ кор кунӣ. Ман рафтам пеши ортодонт. Рафтам дар сарам ҳамин нарх. Рафтам гуфтам ки ҳамин то 8000 гӯя. Гуфтам ага ман сразу ҳо мегум, не ки қатиш гап мезанам ки камаки спорим. Гуфтам то 8000 тамом. Рафтам, шиштам, духтур омад, дид, духтура ман отзиви қатӣ хондам. Дар Google беҳад отзивои нағз дора. Ва омад шиш дид, ман гуфтам ки чанд сум мешава, гуфт ки шумо гуфт 4500 мешава. Гуфтам о, всё делаю. Гуфтам тамом мекунам. Гуфтам майли, хорошо. И саволи зиёдӣ надодам шаид дигар ростига. Вақте ки ҳамин 4,5 гуфт, конечно, вақте ки ман як сол ба 12000 дар сарам гаштагиам, вақте ки ман 4,5 пешниҳод кардам, гуфтам о, скидкаи нағзу мақсад. Гуфтам сразу ҳамун ҷошда, гуфтам ҳо подписываю документи, ҳамаро гирифтем, унташайбон кардем.
И гуфт ки шумо намехоҳем фикр кардан. Гуфтам не, ман уже 1 сол фикр кардагиам, 1 сол андеша кардагиам ки брекетои ман чӣ мешава, ман мехоҳам ами брекета мондан, ман дандонома бояд рост кунам. Ҳозир рост накунам, ман 3-4 сол пас хоҳӣ нахоҳӣ бояд бо все равно ҳами брекетерам монам ва 3-4 сол пас шояд ки ҳам нарх қимат шава, ҳам шояд ки ягон дандони дигам ғалта мақсад. Баъд мо гузаштем дар ҳолате ки чӣ хели намуд брекети ҳаст. 4500 и буд нархи брекети оҳанӣ. Нархи брекети оҳанӣ гуфт 4500. ба монд мада брекети керамика. Чӣ хеле ки ман ҳозир дорум брекети сафед керамический, гуфт ки керамический 5000 меиста. Гуфт ки капи ҳаст. Капи як чизи наобромаде ки невидимый, просто дар дандон мепӯшӣ ва вақти авқот хирида мекашиша, мақсад ба бобо мепӯшӣ. Вале капи дар ҳар ҳолат намешава. Вақте ки ҳолати дандон беҳад безебӣ бадай ҳамаш каҷалаву чирафтагия, капи зӯрш намерасава рост карданда. Капира ба фикрам ки ё ки 3500 гуфта буд, ё ки 4000 гуфта буд. Но сразу гуфт ки да шумо намешава. Гуфтам хорошо. Бо як намуд брекети дигара нишонам дод ки айдрини дандон мебиёя. Айдрин мебиёя ва цветаш зард буд. Ман намедонам ки ва ё тилло будан, ё просто какой-то вот такой материали ки зард буд. Ва айдрин ҳеч ка дида наметавонад. 9000 гуфт. Гуфтам окей. Ба шиштам фикр кардам, камтар тамошо кардам ва гуфтам ки ман керамика мекунам. Дрон мада дар қол набуд, это слишком дорого. Металлический ҳам када намехостам. Гуфтам металлический, ман уже 2 кӯдак дорум, ман подростки, мақсад 15, 16, 18 нестам ки металлический қатӣ гардум ва ёда бо камтарак мезеба. Не ки вақте ки сину солу қалиби 30 расидаста. Ба дандонои оҳанӣ гуфтам керамика мекунам 5000. Вале мара гуфт ки мо ҳоли ҳисоб китоб мекунем. И 5000 и фақат нархи ҳами брекетера қатъи ҳолати дандонои ман сравнивать кард. Гуфт ки 5000. Но это не значит ки да ҳами духтур касе ки биёя ҳаму брекети керамическийра 5000 мегира ё ки ҳаму брекети металлическийра 4500 евро мегира, да? ҳар ҳолат да мебинанд. Ишам бояд шумо донед ки ай ҳолати шумо вобаста. Вақте ки дандони шумо сахт безеби бад нашидагӣ боша, камтарак арзонтара. И да иҷа мерава якумшдаки аз ҳолати дандон, дуюмшдаки аз сину соли шумо. Чанқае ки сину сол баланд боша, ҳамақа қатъи дандон қинай кор кардан ва нархам баландтар мешава. Баъд ман ҳамун якум рӯзда сразу гирифтам, роспис кардам договора, мада кадан рентген, гирифтан слепак. Ду тарафа слепак мебинанд, ай рӯи ҳамун слепак ба дандонта месозанд ва ай рӯи ҳамун уже баъд болои дандонда брекети месозанд. И бо чӣ кор кардан ҳамуҷа 2 намуд рентген кардагиянд. 2 намуд рентген кардан, ҳамин слепака гирифтанд, сурат гирифтанд ва бо як чизи дига кардан буданд, уже ба ёдам нест ки чӣ буд вай. И бо қолаби дандонои жевательнера гирифтагиянд ки ман ай беғарзи брекети бо айдрон як оҳани дига дорам ки вай ранги пластинка нево, камтарак бояд и дандонора ҷобаҷо куна. Ҳам бояд комакшот куна, ҳам бояд дандонои жевательнера ҷобаҷо куна. Слепаки ҳамурам гирифта буд. Ва гуфт ки шумо да хат мебиёя ки нархаш пурра чанд сум мешава. Гуфтам майли, омадам да группа навистам, иҷа да духтарои ки да ахин зиндагӣ мекунанд, духтарои ки урусзабонанд, группа доранд, да уҷа навистам, пурсидам ки ҳами духтур чӣ хеле. Ман аввал кора кардам, аввал ҳамара унташайбон кардам, баъд омадам совет пурсидам ва духтаро гуфтанд ки ту метавонӣ ки ба сари дуюм мнение брай. Ман гуфтам проблема в том, что я уже везде расписалась. Но и чиз мара натарсон, барои ки духтур на самом деле духтури нағз буд. Хат омад мада қатъи нарх, пурра нархи мара ба ҳамаи чизаш да иҷа 5083 евро 68 цент. Намедонам метоба ё не. Пули
якын материал ва лабор костин, чизе ки лаборатория ма дакад ҳамун слепака кад, ҳамун тарзи дандона гирифт тайёр кад ва бо лаборатория отдельно 950 евро гирифтагие, не ки ҳамаш барои ман адрини ҳамин пул дуромадагие 5083 евро 68 цент. Ман ҳама вақт мегӯм 5100 мада ғалтид, барои он ки духтур мара гуфт ки яке гуфта намешава мобайни и 2.5 солда лечение ма ҳамақа гуфт давом метиҳад 2.5 сол. Вдруг гуфт ягон непредвиденные ситуации шава, ягон ҳолат шава, ман бояд бо дополнительный пул и тарзи спориданша. И духтур қати ман вақти гап задам, ман гуфтам ки ман чӣ метавонам спорам. Гуфт ки мо ду роҳ дорем, мо метавонем се роҳ, конечно, аввалиш да ки пура пуля спорӣ, дуюмаш ки ҳар 3 моҳ пас ҳар квартал немисо ами духтурошон квартал қати кор мекунанд. Кварталшон медурояд январ, феврал, март 3 моҳ, апрел, май, июнь 3 моҳ, июл, август, сентябр, октябр, ноябр, декабр ва сол тамом мешава. Ҳамин ҳар 3 моҳ страховка ва духтуро ҳамдигаришон қати ҳисоб китоб мекунанд. Духтуро пура ҳисоб китоби патсиентошон дар ҳамин 3 моҳ мегузаронанд. Чанд сум ки омадагия, чӣ бо омадагия, чӣ хе и как шотошона гирифта страховка роӣ мекунад ва страховка 3 моҳ да як бор ҳамада пул мегузарона барои духтуро. Получается ки духтуро да клиентоам ҳамихе мекунанд, 3 моҳ да як бор ҳама ҳисоб китоба мекунанд ва 3 моҳа корда мебинанд ки мобайни ҳамун 3 моҳ да қати дандоните чӣ кор кардагиянд и ҳамун рехнунгароид мекунанд. Мада счёташ омада буд барои ҳамун 3 моҳа. Получается ма як бор рафтам пура ҳами дандона установить кардам ва кори лаборатория. Вале 2907 евро 83 цент, қариб 3000 фақат барои ки айма слепак гирифтан ва ҳами брекетора часпондан, дуга мондан и так далее. 3000 бигем ними нархаш, ай ними нарха зиёдаш уже рафт дар як ду термин ва мобайни 3 солда кам-камаки фикр мекунам ки меспори 100 еврои ҳамахе. Доштан и хеле бо ҳолати споридан ва бо як ҳолати дига ки мара гуфт ки мобайни 2 солда 2 сол ё ки 2.5 сол гуфт, не ки со мной. Духтур худаш гуфт ки 30 моҳ ту метавони ки амира кам-камаки спорӣ, не ки вақте ки ман пеши бухгалтершон рафтам, бухгалтершон очаи ҳами духтурай ба фикрам ки очашай кажется. Бубахша мара агар ки занаш боша, не ки ба фикрам очашай зана ки калонсулай. И вақте ки бухгалтершон ҳисоб китоб кард, вай мада гуфт ки ман метавонам танҳо дар 2 сол и кора кунам ва ба шарте ки ман ҳар вақт як суммара намеспорам. Мақсад ма да 150 ё 170 евро навистам, ман намеспорам ҳар вақт 150 ё 170 евро. У нас договор ки ман меспорам 200 ё ки 250 евро. Смотря ай ҳолатам. Вале вақте ки ҳолатам бонақстар боша, ма то 300 евро меспорам, вале на ай 200 евро кам. Барои ҳамин ма 2 моҳ шид мегузаронам, 220, 250, ҳамихе 260, чӣ хеле ки ба ситуации мебинам метавонам мегузаронам. Хубии и духтур мада чӣ ки маъқул шид, вақте ки ё ҳамин кора қатима кардан ё ира ранги кредит ҳисоб накардан. Ҳастанд духтурое ки ҳамира ранги ратенцаълунга ранги кредит ҳисоб мекунанд ва айболош бо фоиз мезананд. Получается ки ту 500 намеспорӣ, ту 5500 меспорӣ ё ки 5300 меспорӣ. Бо ҳамун цинзеншон, процентошон тоже зиёдай. И духтур надошт ҳамин процента, барои ҳамин договор ҳамихе буд ки ма ай 200 евро кам намеспорам ва ҳолатое мешавад ки даже ай 250 евро кам намеспорам. И ҳамин хеле шартшон буд ки ма ҳамидаам да розӣ шидам, потому что лучше так, чем як бора як лух 2-3 додан. Ма да и пул права кардани будам. Бале ҳамихе шид и права мешава. Насиб ҳамин сол. Насиб. Надеюсь, барои ки ман дарсом сар мешава. Имрӯз мактаб занг зада будам. Вообще озии тема да намедроем, як темаи дига да мегзарем ба ин сергапӣ. Мактаб занг зада будам ва бетсваи курси ман моҳи сентябр да сар мешава. Ман бо дарсхонӣ мерам то моҳи апрели соли 2021. Вот. Охир да ман чӣ гуфтаниям? Подведём итоги ки дар ҳолати ман 28 сола ҳастам. Ва дар ҳолате ки алан 28 сола
ҳам ҳолати безеби дандон мада ғалтид брекети 5083 евро. 5100. Хеле ки гуфтам, будем округлять. Духтаре ки ман мешиносам, якташ мара гуфта буд ки 2500 ғалтид акша, якташ гуфт ки 3000 ғалтид и ҳамада ҳар хеле. Да Германия импланти тоже 1500 сар мешаванд то 20000 бовар мекунед. 20000 вай кадом ҳолате ки ани дандони болома ма да Тоҷикистон ки кандагим вай уже устуғон дига шидагия, устуғон форма шалиш кадагия. Чтобы вай да импланти мондан, импланти ранги як винтик. Чтобы ҳаму винтика мондан бояд ки устуғонта наращивать кунанд. Устуғона наращивать кадан операция қатъи. Операция зовизо қимата. И ҳолатода ма да я духтар гуфт ки ма гуфт 22000 ғалтид. Гуфт не ки гуфт ма страховка дорам. Ма хирсан шидам, конечно, ма хирсан шидам ки духтури ма 12000 гуфт, вале има да ҳамаги 5000 гуфтаистаем. Но иҷабо як проблемаи дига мебиёяд ки ма 4 дандон надорам. Ма ай ҳар як 4 тарафам яктаи дандони калон надорам, дандоное ки жевательные. Якша да Тоҷикистон кандагиам, сеташа да иҷа кандагиам. Якташа ки дутара кандам, и дандона қатъи шумо дида будед дар влог ки ман чӣ қадр дандон дард шида будам. И дандона ба қарибӣ кандам барои ки дар тагаш бо як дандоне ки бояд бирорам. Ана ки гап мезанам қатъи шумо оиди импланти не ки беҳад кӯтоҳ, барои ки ман ҳолати импланти да наомадам. Ба ҳисоб китоби ҳамин импланте ки бо да иҷа ма бояд монам, ахирда все равно меброя ҳамун 12000 ки духтури мамада гуфт. Барои ки импланти да Германия беҳад қиматае. Если брекети дорогие, то импланты, мне кажется, ещё дороже. Ака смотря как, барои як дандон импланти қиматае. Брекети чанд дандона рост мекуна ва формаи рута рост мекуна. Импланти як дандон мемонанд. Як дандон. Ана ки шумо ҳисоб кунед ки ҳар яктаира ман монам ҳамун 12000 гуфтаги ҳамун занак меброя. Бо агар ки и дандон нағма куна, то вообще без понятия. Очам шумо вообще мегӯям ки биё Тоҷикистон, да Тоҷикистон импланти монд. Хай насиб яки то вақте ки ман брекетира тамом мекунам, ҳозир ҳеч гуфта намешава. Ортодонтам гуфт ки мо брекетота тамом мекунем, ҳамаро рост мекунем, ҷобаҷо мекунем ва мебинем ки дар киҷо ҷо ҳаст, дар киҷо ҷо нест. Пешакӣ ҳам намегем, не ки 3 дандона аниқ мемонанд импланти. Насиб яки 2 сол, 2.5 сол мекаша гуфт лечения. То вақта шояд ки ҳо Тоҷикистон бирем, дар Тоҷикистон кунем, вале вақте ки одам имплантира мемона, вай бояд под наблюдением боша. Имплантира як бор мемонам, баъд як моҳ бо мебиёӣ, мебинанд ки ҳамун приживаться кард ё накард, дар ҳамин устуғони ту торӣ гирифт ё нагирифт. Ҳама медонад ки Европа и Америкада ай ҳама чизи қимат и дандон ай ҳама чизи қимат. И нархи ки мо дар Тоҷикистон ҳозир дорем дандонда, чи пломба кардан, чи прикуса мақсад алиш кардан, чи ами брекети мондан, чи як винири, импланти, коронки, замечательные цены дорем Тоҷикистонда. И ки зиёди чизо дар Тоҷикистон қимат, мақсад, дору бояд харем, хидмон, операция, да, бояд пуша спорем. Не ки нархи ки дар дандон мондагие дар Тоҷикистон, это в этом плане наши врачи молодцы, ки ҳамин именно дандона ҳоли бардоштагӣ неста нархоша. Шояд ки ҳар духтур фарқ кунад, шояд ки масалан фирмаи Евродент одам равад, дар уҷа камтара қимат боша, не ки камтара қимат. Ман фикр намекунам ки дар Тоҷикистон дар 5000 брекети мемонандам. Аки иҷа даамда ман хулоса ки если есть возможность, когда-нибудь дар Тоҷикистон кунем. Там цены прям супер. Ба фикри ман. По сравнению дига ҷо қатъи. Супер цены, молодцы. Охири видеода мехом ҳаматонда бугум ки саломатитона пешакӣ нигоҳ кунед. Саломатитона ҳама вақт ами камтарак дард ёфтен, бирем пеши духтур. Пеши духтурам нарафтен, хитона нағз нигоҳ кунед. Кто-то спорт, например, да, чтобы сахарный диабет нашава одам, чтобы ожирение нашава одам.
камута спорт дар кора, камута просто биромада гаштан дар кора зиёдтарак. Як азда чизои хамирира нест кардан дар кора, як азда чизи ширинира нест кардан дар кора. Я одами дигада оби зиёд хӯрдан дар кора. Вобше оиди ҳами камтарак эҳтиром кунен саломатитона. Вақте ки мо саломатӣ надорем, мо ҳичи надорем бигем. Ман баъде ки Идрисам хе аутизм шид, да, у меня прям ман вақте дар бораи Идрис нақл мекунам, вечно гирьям мебияд. Бахшиш. Вақте ки Идрисам хе аутизм шид, ман фаҳмидем ки что одам саломатиш набоша ага, то ҳич. Медонед, бо ҳолати Идрисли вообще психически саломатие, да, и тан нест, и уже в психике это всё. И да, сегодня не про Идриса. Барои ҳамин хатона аҳамияти хатона пешакӣ нигоҳ кунед. Дар Тоҷикистон ман фаҳмидагием ки брекети сар мешавад 250 евро ба фикрам, агар ки хато накунам. 250 фақат як болои, ё ки ман хато мекунам, 2500 сомон ман дида будам. 2500 сомон ҳозир чанд қайл намедонам. Хулоса ки ҳамин то 500 то 600 еврора зиёди одамон мегӯянд ки мумкине ки ҳам боло ҳам поё намондан. Имкониятотон боша, ман медонам ки қимат, ман медонам ки на ҳама хеле имконият дора, вале пешакӣ хатона аҳамияте, пешакӣ хатона нигоҳ кунед. Намонем ки дандон миёнтона каҷала куна, миёнтон дандонтона безеб куна, миёнтон да асабтон бираса, позвоночник асаб да битя. Просто хатона нигоҳ кунед. И охири видеода камтарак зиқqa кардем, неки ҳами хелам ман ҳамаи шумода саломатӣ хоҳонам ва рӯзои нағз, рӯзои пурбаракат. Хатона нигоҳ кунед ва хатона аҳамият. Хайр, то видеои оянда.